Ина ёфтам ша. Бобиҷон? Э, Бобиҷон, чӣ кор кардесен? Ту ҳолиам пеши арӯс надуромадӣ? Охи, ман гуфтам, ки пеши шумо биём, шумо бо ҷомилитон васияй чор-панҷ зан гирифтагин. Гуфтам, як дуо бигирам, ба бирам. Бобиҷон, барам чӣ бугум, я шумо ягон меҳрубонӣ гап занем? Ҳаме ки рафти пеши арӯс, меҳрубонӣ ко охи. Охи, чӣ хеле бикунам охи? Ҳаме ки пеши арӯс даромадӣ, бугӯ ки ҷигарта бихӯрам. Ҷигарта бихӯрам? Анам хеле бугӯ. Е, раҳмат, бобиҷон, раҳмат. Э, боби дорум, мағзи поча дорум. Ҷигарта бихӯрам. Бача, мара нагӯ охи. О, ма тр нагуфтесам. Арӯса бугӯ. Ма арӯса гуфтесам. Ассалому алайкум, духтари хола, ман изон намекашам, ира ҳама медона. Ҷигарта бихӯрам. Ихе нагӯ охи, ҳайф мешӣ. Не, ҷигарта бихӯрам. Охи, гуфтум ку, ихе нагӯ, ҳайф мешӣ. Не, и ҳам хеле буд. Ҷигарта бихӯрам. Охи, ҳайф меше. Барои чӣ? Охи, дар ҷигарум кирм дорум. Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шудагӣ боша, мехоҳед, ки аз границаи Қазоқистон бигзаред, марҳамат, ба ширкати Муҳиддин занг занед. Бисёр одами боваринок аст. Зиёда аз 10 сол мешавад, ки ҳамин компания фаъолият дорад. Суроғаи мо: Москва, метро Водный стадион. Ба шумо роҳи сафед. Худованд нигаҳбонатон. Сесма, раҳмат, ака, се бор раҳмат барои сесма, раҳмат. Во! Дилшод, даҳан таҷам ку, иҷа қишлоқ неста, иҷа шаҳрае. Ҳушта дар сарат бигӣ. Иҷа шаҳрая? Фасоная шаҳр. Ба ма даҳама кай бикушом? Кай ки гуфтанта, ана баъд навақт бикушо, фаҳмидӣ? Рафтем. Фаҳмидем. Даҳам пушидага. Бо паша надроя? Ки дар дараш мемура. Та ба даст бигӣ яку. Та вакай донишҷӯӣ. Ту курси як мехонӣ, ман курси чор. Барои ҳамин қа гапҳои мара якта ба якта гӯш кун. Тамом, гӯш мекунам, дига тара гӯш мекунам. Дилшод, агар буфората, ки одами басавод, ба обрӯ, ба фарҳанг, ба маданият бишавӣ ку, ҳеҷ вақт нос намекашӣ, сигарет намекашӣ, арақ намехӯрӣ, арӯсбозӣ намекунӣ. Та агар нем корҳои безеба накунӣ ку, ҳам одами маданият мешавӣ, ҳам одами ба фарҳанг, ба ҳама ҳурматат мекунанд. Мара? О. Ҳами гуфтагио та накунам, ба мара мегирӣ? О, чӣ ба ман мегирифтам? Мо фотиҳа дарем ку. Ту мара мегирӣ? Хайр, рафтила бошам. Ака, ясм те? Акаҷон, э, акаҷон, ясм те? Ҳа, нафаҳмидам. Акаҷон, мегӯм, ясм те, ясм те, ака. Чӣ? Ясм те, гушнаю. Гишнаи? Э, ҳамида биё, ясм тем, ҳамида бешухӣ, я бачикало, ай савоб, ай бешухӣ, биё ясмш тем. Ана нав ба ақл шидестӣ. Тимша, я ясма тимша. Ози, ози. Э, ту ясма мегирӣ, нос мехарӣ, нос мекашӣ, а? Не, не, ака, нос ман намекашм, хенаго, ака, не, не. Сағира бало, ай маълум, ай чашмош маълум, ки мегире ясма, ҷамъ кардеса, ҷамъ кардеса, арӯсбозӣ мекунӣ, а? Э, не, акаҷон, ман бача нест, ман арӯсбозӣ намекунам, не, не, ака, нест, ма бача нест ма. Сигарет мекашӣ? Сигарет? Э, не, ман намекунам хеле сигарет, ту девонаӣ? А, на. А арақ мехӯрӣ, а? Э, не, ту девонаи чи те? Ай да чум, ту девонаи те, э, ту девонаи мезанам те, қибре, а дина ти хена, ту девонаи, э, бре, гумше. Ана дидӣ, марам нос накашам, сигарет накашам, арӯсбозӣ накунам, ранги ҳамин мешавам.